Ассалому алейкум духтаро, созаи назаи саломатиётон хубай. Нигоҳ кунед чӣ хел дар нуқтаи савдои зарин халати фасон омадай. Аҷоибот, ина бори новинка Versace беҳад хушрӯ барои шумо. Размеро ҳаста? Размеро ҳастай? Ай 48 то 58 размер ҳастай. Бовар кунедам қайпеш хушрӯ енами данабор наомадастай ба фикрам, лекин аз пеш фасони бадай. Бозори Корвона эҷа тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор, нуқтаи савдои зарин. Мара хамошона мемонам, касида ки дар корай доставка доранд, нависен бош шумода сурат ҳам мепартоянд. Агар дар набор хушрӯ надида бошед, марҳамат. Нархашон чандан? Ин модел 280 сомон. Ин модел 280 сомон, иш чи? Ана ин моделиш бошад 260 сомон духтаро. Мана сангчошам фарқ кунандаяй. Паделка нестанд, замокошонам мустаҳками хушрӯ. Марҳамат. Ана баъдан бо ҳаста аз инаи қисма бинед чихе иёям хушрӯ. Ино чандан? Ина 250 сомон. Инаи моделам фасонак. Размерошон ҳамаш размерош ҳастай духтарако. Ина инам дошт 230 сомона. Инаму 230 иш чи? Versace. 230? Мана инамуда бошад 230 сомон духтаро. И кирташай, анаму замок дора кирташ. Хулоса беҳтарин киртои туёна овардагиян. Биёен духтаро бо айпеш бинен хутон. Ина бинен савзшам чихе хушрӯ то 58 размер дора. Нархаш 230 сомон духтаро. Ана баъдан бо ҳастай анахи киртои ламираш. Ё чанд сом? 180 сомон шедиден духтаро. Чанд та рангай ай иям. Мана расветко ҳастай. Марамат касида ки дар корай нависеншона бо суратошона хушрӯ када шумода мепартоянд. Мана и киртаям хушрӯвай диден духтаро. Глошон 3D. Аз ин расветкаи сиёҳам ҳаст духтаро. Мана нархи ино чандай? Мана 250 сомон. Ина и модела бинен. И моделам фасон, новинка. Ина чанд та расветка дора. Нархиш чандай? 180 духтаро. Диден чихе хушрӯ моделиша. Метонен нависеншона бо шумода суратча мепартоянд ба ҳазур интихоб кунен. Ана мино хушрӯана ин моделора бинен. Агар дар хотир дошта бошед, аз ҳамин ман шумода дубайскиша нишон дода будам. 900 сомон буд. ҳози ира вайш буромадай. Анами копия люксуш буромадай. И нархи чандай? 250 сомон. Савзшам ҳаста. И качествои нағзиш. Ҳамино ҳози качество буромадагай. Мана хулоса 250 сомони. А ино чи? Ана ино новинкан. Ино вая дубайский халат омадагиян 650 сомон оригиналан. Ай королевский бархта материалошон фасон аст. Тамошо бино. Ира бинен чихе хушрӯ. Материалшам фасо. И 650 сомона. Брукушкатияй? Брукушкатияй. Вишивка дора мана. Чанд та расветка дора 650 сомон. Фасоне ҳастай духтаро. Ай пеш бо шумоя бурак биёен бинен. Агар имконияти омадан дошта бошед. Аҷоиб. Иҷода бо дигар фасоношам ҳаст. Мана шумо нависеншона шумода сурат мепартоянд. Мана 800 сомона халатора шумода 600 сомонда метиянд. 650 сомонда метиянд. Ана сиёҳуша. Қа хушрӯан ами сиёҳуш беҳад фасон духтаро. Мана аҷоибот. Хушрӯва диден брукошон кати ба ҳазур ина ай пеш ма шумода нишон тим. Ба фикрам ки наворумда қа хушрӯ надидестен. Мана ай пеш бо хушрӯи бадай. Материалошон королевский велюрои оригинал. Мана турецкиёи тоза. Духтарако и двойкора бинен. И қа хушрӯ зарнигор ҳамаша барои шумо овардагияй. Марҳамат бо нархҳои арзон. Доставка Россия доранд. Оптовишам ҳастай. Касе ки оптови мегирен духтаро, ино нархи оптовиам доранд. Нависеншона. Ё чанди? 180 сомонай бинен брукошонкати чихе фасонай. Нархи донаша 180 сом. Касе ки опт мегира бо ино арзон мешаванд. Марҳамат духтарако чи дар дохили Тоҷикистон доставка мехоҳен ё ин ки
ба Федератсияи Русия нависеншона доставкатон мекунанд. Мана 180 сомонӣ. Беҳтарин, хушрӯ, фасон. Мана размерашон чӣ хелеанд? аз 46 то 52, 54 размер доранд. Шумо духтаракон нависен, уҷо моделам бисёр доранд. Шумо да бо сурат мепартоянд. Аз ҳар як ами модел ку чандтаи расветкаяй. Мана суратора мепартоянд, бо шумо ба ҳазур тамошо кунед. Мана диден? Иш бо дига моделай диден? Иш бо дига модел. Аҷоибот. Баъди киртора бинен духтаро, аз ино тамом шидаанд, бо омаданд. На касоне ки навистенду наёфтен, марамат нависеншона рақамшон ҳаст дар рӯи экран. Ҳамаи размерош омадагиай. Нархш 200 сомонай то 6 размер ҳастай. Материалакошон хушрӯ. Диден? Қат наметиям. Материалошон духтаро, ина бинен ай наздик нишон тим, то ин ки фаҳмен чи материалай. Хулоса материали баҳорӣ асени висени вариант. 200 сомонӣ то 6 размер ҳастай. Чӣ тавре ки гуфтам, доставка ҳама ҷо доранд. Нархи оптумам доранд. Касе ки оптови мегира, оптовиам мефурӯшанд. Ба двойко, двойкои хушрӯ доранд. Двойкотон чанданд? Инай 250 сомон, 220 сомон шуданд. Чанд та расветка омадагиай. Ина ин моделшам бинед. Чихе хушрӯ. Чанд модели фасон духтарако. Ёш чанда и юбкошон зурана. 250 сомон духтаро, и ҳам юбкошон хушрӯан. Верхшам фасонай, баъд юбкошонам ҳамаи чӣ ки шумо мепӯшед духтаро хушрӯ мебиёяд. Мана ин модел кам мондагия. Ино 200 сомон ана. 200 сомон бамбук хамелеон материалаш. То 6 размер мешава. Расветка доранд. Шумо нависеншона, шумо да суратора мепартоянд. Мана чанд та расветкаи хушрӯ доранд. Мана 180 мара бинен. Сафедаш бойқа хушрӯ будаи. Духтаро, сафед каседа дар кор боша, марҳамат биёен анами нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунен. Баъд ини дароза бинен. Новинка. Беҳад фасонак. 280 сомон узори нав омадагия. Диден? Қачон дарози хушрӯай. ҳаму сиё ҳамниш. Ана 230 сомонӣ. Манаи дарозай. Нигинош 3D. Қадаша бинен чихе дароза ки хушрӯай. 280 сомон дарозаш. Инай модел ҳаст 230 духтаро. Чанд та расветкаяй. И двойко бо омадан духтаро. Иш бо расветкаи новинкаш. Бинен чихе хушрӯай стилаш. Мана кушотаки свободный хушрӯ меистад. То 6 размер мешава. Нархаш чандай? 280 сомон. Ина расветкаоша бинен духтаро. Сиё дора. Мана горчица дора. Сафед, розовый, бежевый, сиреневый, коричневый. Хулас ҳамаи ранго астай. Ҳамашон хушрӯванд. Беҳад фасонак. Модели новинка. Материалшам пад наметия. Материалаш хушрӯай духтаро. Мана бинен. Беҳад стилшам аҷоибак. Мана сафедаш барои ҳоҷаҳои мо беҳтарин вариант мешавад. Спорт стил. Ана ҳаст бо азянаи двойка. И двойкашонам хушрӯай. Аз инам чанд та расветка доранд духтарако. Шумо нависен, бо шумо да сурат мепартояд. Нархш чандай? 280 сомон. Аксакати шумо да пешниҳод мекунанд. Инаи расветкашам бинен. Мана кожинкашам аҷоибот. Болопушуш. Иҷада бо ҳастай кожаҳои туркӣ. И чандай? 400 сомон духтаро. Расветка доранд. Ина диден? Аз и кожинкаҳои турецкӣ расветкаҳои фасон астай. Иш чандай? Мана ин моделам 400 сомонай. Ина. Инаи короткитараш и чанд сомон? 350 сомон короткиш. Ана бо ҳастай дарозо. И чандай? 250 сомон дарози хушрӯ акция рафтестай 250 сомонӣ. Азиз сиёшам ҳаст. Каседа дар корай марҳамат. Ина кӯтоҳош. Ина борои новинкаи кӯтоҳ. Ино чанданд? 220 сомон духтаро. Бинед чихе хушрӯай. Хамелеонай.
Иношам 220. ҳам матови доранд иҷада, ҳам хамелеон. Ино 180 сомония. Ина моделш бошад 180 сомон. Бинед чӣ касухой хушрӯ омадай. 8-10 размер ранг астай. Шумо нависен духтарако бо шумо да суратоша айпеш хушрӯ када сурат равон мекунанд. Ина гучиёи новинка. Ино скидка шудан 220 сомон. 220 сомони гучиё духтаро. Марҳамат. Метавонен биёен бо бинен. Иҷада кожинкои дарозшон бисёрай. Нархошон аз чанд сум? Нархошон 250 200 сар мешавад то 350 400. Нависан бор ва расмоша равон мекунанд. Кожа Кристиан Диор наомада. Диден духтаро чихе бисёр вариант доранд. Шумо нависен шона бо хушрӯ када шумо да расм равон мекунанд ба ҳазур метонен тамошо карда интихоб кунен. И тарафам бинен чихе халатои хушрӯ куртои фасон доранд, абайяҳо доранд. Ҳамаи ҳаминора бо нархи арзон пешниҳод мекунанд. Баъд духтарако дар нуқтаи савдои зарин, касе намедона бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза 3 қатор. Ина бинен чихе аксияи зур рафтестай распродажа кадагар намихе спортстилора. Нархошон чандай? 120 сомони хушрӯги ёра бинен охи духтаро. Шумо да бо сурат мепартоянд двойкан бурукошон кати. Ана чанд танамуд вай дора, чанд фасон дора, чанд ранг доранд. 120 сомони у бомбера диден ҳамроҳи бурукуш 120 сомонай. Мана ёша бинен охи. Беҳтарин нарх пешниҳод кадаган 120 сомон. Хоҳишмандо нависен шона шумо да сурат мепартоянд доставка доранд духтаро. Доставка ҳама иҷо доранд. Марҳамат нависен шона. Доставка ба Русия ҳам доранд. Нархи оптови ҳам доранд. Касе оптови хариданияй ина метавонен ки нависен шона. Ира бинен охи чихе хушрӯай качествоошон. Аллакай анамин сезони ҳамино омадестай духтаро. Метавонен дархост кунен. Ҳамин намудуш начос дорад. И чандай начосдор? Начосдор 140 сомон. Ина е балшмеркам 140 сомона. Ина духтаро ана курткагиш диден? Қафогиш курткагиай ҳамроҳи бурукуша. Уш чандай? 140 сомона. Диден? Хулоса распродажа бисёр доранд. Ина кардиганошон боша 80 сомон шидагиай. Ана иша бинен бо. Ана и двойко боша ҳамроҳи куртоошона 120 сомон. То 50-52 расветка доранд. Бо шумо нависен шонаш хушрӯ када шумо да сурат мепартоянд. Мана флашовкаям доранд. 180 сомон то 52 размер ҳастай. Аллакай ҳам хел варианто сезон шомад духтаро. Бинен халатораи қахшрӯ ҳамроҳи бурукошонанд 250 будан. ҳозир 150 сомонда шумо аминора метавонен харидорӣ кунен дар анами нуқтаи савдои зарин. Диден жемпирча чихе хушрӯай 120 сомон шидагиай. Мана анаи турецки туничкоошонам аҷоиботай духтаро 80 сомонай, леки качестваш ногуфтани беҳтарин качества. Расветкоошам бинен охи чихе хушрӯанд расветкоошон. Мана материалаш аз наздик хостум нишонтон тим. Ишаиш хушрӯай, ишаи дигариш хушрӯай. Ино пат намезананд. Марамат касе ки хариданияй биёен. Мана кардигано духтаро бисёр пурсида буданд кардиган. Марамат ина овардай зарин. Нархаш 150 сомон. Пат намезананд. Материалаш спандекс. То 52 размер доранд. Мана ина ира духтаро машмода нишонтим. Диден чихе хушрӯанд. И тарафаш спандекса, и тарафаш ҳамхе ранги шуба кадаги хушрӯ фасон 150 сомон духтарако. Духтаро ина диден чихе хушрӯ. Ино чанд сум шидан? Беҳтарин иёра бинен 300 сомон 400 сомон будан баъзе ҷода. ҳозир 180 сомон шидаги духтаро ира бинен начосдоро. Аз як ҷо ма кӯдакира аксияша навор карда будум пурсида будем духтаро ки калоно да боша навор кунем. Марамат анами нуқтаи савдои заринда ҳастай 180 сомонай. Мана бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза 3 қатор. Ё чанд шидан? 130. Иша бинен духтаро чихе фасон 130 сомон. Марамат моделашон
беҳтарин модело барои шумо 130 сомонӣ шидагиай. Курткош ҳам аст, курткои балшмерка ҳам аст духтаро, ҳозир нишон метем. И чанда? Ина 130 сомон курткара диден, хушрӯ гиша. 130 сомон. Мана. Балшмерка агар касе хоҳа ина курткои балшмеркаи фасон доран 150 сомон кардагиан. Диден? Ина бисёриё мепурсанд курткаи балшмеркара. Марамат ҳастай дар ин нуқтаи савдо. 150 сомон беҳтарин духтаро. Диден? Моделош бисёрай. касе ки бо чанта мегира бо скидка доран арзон карда пешниҳод мекунанд. Марҳамат. Ира бинен бо чихе хушрӯ 150 сомон қа арзон. Мана расветка дора, размер дора. Диден? Хушрӯ духтаро бо распродажа иёшам аксия шидагиай двойкои фасон анами бозори Корбонда тарафи Тило бозор 7 дарвоза 3 қатор нуқтаи савдои Зарин. Биёен духтаро рақамашонам ҳастай дар рӯи экран. иё чанди шидагиан? Инами чизе ки мебинен 150 сомонай. Диден? Рақамашон ҳаст. Бо шумо нависен шуна шумо сурат мепартоян. Ина инамудо турецки тозаян. иё чанд шидагиан? Бинен чанд расветка дора 120 сомонӣ. Марҳамат. Метавонен духтарако омада ай пеш бо хутон бинен. Беҳад моделои фасон, беҳад вариантои хушрӯра арзон кардиян. Ина 150 сомон. И киртаи лапша оригиналош мана модели новинка. Ира бирин лапшаи чихе хушрӯай бо волнисти аз ин чанд ранг доштаай. Шумо нависен шуна рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Шумо да бо сурат мепартоян. Иҷа распродажа бисёри бадай. Метавонен биёен. Намино ҳамаш распродажаанд духтаро. Нависен шуна ҳамаша бо шумо да сурат мепартоян. баъд метавонен интихоб кунен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад духтарако. Хайр, саломат бошед то наворҳои оянда.